Шуморо мезанӣ. Шуморо кӣ гуфт байта бигзарем? Бӯю намедонам ки ҷа ира шахсия. Салому алайкум, тенҷа иҷа хита нишон додаси, хита фраер гирифта. Чӣ гапа? Овозо ва була рафтагӣ нест Мо ягон овоза нашинидем. Чӣ гап хабара бу? Чаки хулиган мегирифта. Чӣ мегӯй? Чӣ чӣ мегӯй себе? Девонаи чия? Ти девона. Чӣ мегӯй? Чӣ мекунӣ ту байча бигзашта? Яра, гузарам, мегзарам. Ту овозои маро нашнидӣ? Не. Ман замон мекунем халику. Девонаи? Э бача, Ти девона. э бача. Ту чӣ духтар роҳгузара намемонӣ гузаштанӣ? Ҳамин ҳурмат иззат кесе кун, тали бигзар бира, тали кришаро вайрон накун. Э бача, Кришаро вайрон накун. Гӯш кун мана ки ту. э бача. Ман туро ба хобӣ гуфтаистам, духтари мардума чақа наша, ман бигзарам барава. Мусофири 90 сола боси мегӯяд ки ман туро ба хубӣ гуфтаистам. Мусофир мекашмудем хали явда. Э, ту ҳоли гапа намефаҳмӣ, а? Ман намефаҳмам чӣ мегӯй, гӯш кун. Ё бисмилла. Девона. Инами қад ҷон дорӣ охи ту бача. Эй отай ҷикшан, дар Тоҷикистон чӣ мекофта бошад?